шукрона кунед ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар студия бо шумо ёр муҳаммад самадзода ва мадина назарзода. 23 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварда нахуст корхонаи хишти Данғараро ифтитоҳ намуданд. 23 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварда нахуст корхонаи хишро ки аз ҷониби ширкати ватании Тоҷвар сохта шудааст ифтитоҳ намуданд. тавре иттилоъ доданд иншооти саноатӣ аз ҷониби ширкати ватании Тоҷвар сохта шуда иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 120 000 ва дар як моҳ 3 миллиону 600 000 дона хишти пухтаро ташкил намуда дар он 60 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин мешаванд. хишти ин корхона бо таҷҳизоту технологияи муосири даврзананда истеҳсолу пухта мешавад. истифодаи 3 намуди ашёи хом хоки сафед, гили сурх ва хокаи ангишт дар корхонаи нави саноатӣ имкон медиҳад маҳсулоти босифати ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол шавад. ҳудуди умумии корхонаи хишт 14 гектарро ташкил медиҳад ва тавре мутахассисон иброз доштанд маҳсулоти хоми табиии мавзеъ метавонад барои пешбурди фаъолияти муназзами корхона солҳои зиёд хизмат расонад. хусандбахш аст ки имрӯз бо қадами мубораки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи Данғара корхонаи истеҳсоли хиш мавриди истифода қарор дода шуд. корхонаи саноатӣ аз рӯи ҳидоятҳои созандаи сарвари давлат аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи Тоҷвар дар давоми 10 моҳ бунёд карда шуд. дар ин рӯз бо иштироки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон як корхонаи нави истеҳсолӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғ ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи Тоҷвар дастур дода шуд бунёди чунин корхонаҳо бо рушди саноаткунонии мамлакат мусоидат менамояд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи корхонаи навро дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегии ҳукумати кишвар барои афзоиши истеҳсолии маҳсулоти сохтмонӣ, фарогирии сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва рушди саноат муҳим арзёбӣ намуданд. амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ва татбиқи имтиёзҳо барои намояндагони бахши хусусӣ бо ворид кардани таҷҳизоти муосире ки дар як вақт чанд амалро иҷро менамояд замина гузоштааст. аз ҷумла роботҳо ба фаъолияти мунтазам ва баланд шудани иқтидори истеҳсолии ин корхонаи саноатӣ мусоидат менамояд. иқтидори баланди хатҳои технологӣ ва сарфаи қувваи барқ аз бартариҳои дигари технологияи ин корхонаи нави саноатӣ маҳсуб меёбад. боиси фароғ шодмонӣ ва хурсандӣ аст ки имрӯз дар ноҳияи Данғара бевосита бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мо корхонаи саноатии оиди истеҳсолоти ғишро мавриди истифода қарор додем ва фахри мо дар он аст ки дар ноҳияи Данғара корхонаи мо яке аз корхонаҳои бузурги саноатӣ ба ҳисоб меравад ва оянда мо кӯшиш ғайрат мекунем хишти босифату аълоро истеҳсол намоем. дар ин ҷои новобод корхонаро мо ташкил карда таҷҳизотҳои пешрафтатаринро аз ҷумҳурии мардумии Чин оварда корхонаро бунёд намудем. имрӯз иқтидори тавонои ин корхона дар як шабонарӯз зиёда аз 120 000 адад хишти пухта истеҳсол мекунад. дар корхонаи пештара ҳамон ин корҳоро бо таври дастӣ хеле душвор буд кор кардан
дар ин таҷҳизоти пешрафта ҳозир хеле корҳоро бо таври автоматикӣ бар роҳ монда истодаем. ноҳияҳои вилояти Хатлонро пурра ба ғишти пухта таъмин карда метавонем. тавре иттилоъ доданд, ҳоло дар кишвар 160 корхонаи хишти пухта мавҷуд аст ва ба кор оғоз намудани корхонаи хишти ноҳияи Данғара дар оянда таъминкунандаи асосии маҳсулоти сохтмонӣ ва рушди тадбирҳои созандагӣ дар ин ва дигар ноҳияҳои наздик мегардад. фарзандонро тарбия кунем. заводе ки дар душанбе мо шудем нимушта робот ин ососа ба замон дар асри нав бо суръати кайҳонӣ илму технология пеш рафта. зеҳни шунӣ ба ҷои одам техника робот омад. дар ҳамин ҷо роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ барои бунёди ҳамин гуна як корхонаи калон дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд бо иқтидори 36 миллион дона хиш дар як сол асос гузоштанд. корхонаи саноатӣ дар давоми як сол сохта шуда, дар он 80 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Корез маркази нави саломатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Корез маркази нави саломатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои марказ дуошёна буда аз 14 ҳуҷра аз ҷумла ҳуҷраҳои қабул, иммунизатсия, табобатӣ, доругузаронӣ барои табибони оилавӣ ва таҳлилгоҳ иборат мебошад. бунёди иншоот моҳи феврали соли равон оғоз гардида, дар корҳои сохтмонӣ 20 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуданд. бинои маркази саломатӣ дар деҳаи Корез аз ҷониби соҳибкорони ҳимматбаланду саховатпеша бо мақсади ҳифзи солимии ҷомеа ва фароҳам овардани шароити беҳтари хизматрасонии тиббӣ ба сокинон сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти соҳаи тандурустӣ моҳи феврали соли ҷорӣ оғоз гардида, маркази саломатии деҳаи Корез давоми 9 моҳ бунёд карда шуд. дар бунёди маркази саломатии деҳаи Корез пеш аз ҳама сохтмончиён аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ самгузорӣ намуданд. маркази саломатӣ ки аз ҷониби мардони баруманди диёр сохта шудааст, ҳамчун дастоварди идона дар ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ барои сокинони деҳа арзёбӣ карда мешавад. маркази саломатӣ бо таҷҳизоти мухталифи тиббӣ муҷаҳҳаз мебошад ва дар иншооти соҳаи тандурустӣ ҳамакнун мутахассисони лаёқатманд ба кор ҷалб гардида бо шароити кории хуб таъмин карда мешаванд. хушбахтона имрӯз бо саҳми соҳибкори ватанӣ дар деҳаи Корез бинои зебои бо тамоми шароитҳои ҳозиразамон бунёд карда шуд. мо табибони соҳаи тандурустии ноҳияи Данғара ба ғамхории пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ миннатдории худро мерасонем. боз ҳам сатҳи хизматрасониро баланд мебардорем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, мутахассисонро ба хизматрасонии муосири тиббӣ ба аҳолӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҳидоят намуданд. иншооти соҳаи тандурустӣ тӯҳфаи арзишманд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои сокинони деҳаи Корези ноҳияи Данғара номида шуд. 23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ду бинои нави таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлонро дар ноҳияи Данғара мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ду бинои нави таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Хатлонро дар ноҳияи Данғара мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. марҳабо ای سروری ما، مرحبا ای رهبری ما، مرحبا ای فخر ملت، مرحبا صلح آفری ما، جنتی روی زمین گشت کشوری ما، همتی توست تاجیکستان اندر عالم گشت معروف، خدمتی توست شه ستونی ملت هستی، شهنواز
пешвои миллат. биноҳои таълимии рақами 2 ва 3 дар доираи марҳилаи дуюми бунёди маҷмӯаи донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ва ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тарҳу услуби зебои меъморӣ бунёд ёфтааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бинои таълимии рақами 2 бо 45 синфхонаи таълимӣ барои 1200 донишҷӯ ва бинои таълимии рақами 3 бо 49 синфхонаи таълимӣ барои 1416 донишҷӯ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон дар биноҳои нави таълимӣ 9 синфхонаи озмоишӣ, 2 толори маърузавӣ, 1 маркази тестӣ бо фарогирии 2600 ҷойи нишаст ва 6 кафедра аз ҷумла биохимия ва биология, фармакология ва микробиология, тибби ҳарбӣ, беҳдошт ва эпидемиология, химияи тиббӣ ва экология ва физиологияи нармалӣ ва патологӣ бо шароити хуби таълимӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ омода карда шудаанд. дар кафедраи тибби ҳарбӣ аз рӯи 4 ихтисоси ҳарбӣ афсарони эҳтиёт омода карда мешаванд. дар ин муддат кафедраи ҳарбӣ дар биноҳои гуногун фаъолият мекард. яъне имрӯз бошад бо ташаббуси сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳ генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон кафедраи ҳарбӣ дар бинои нав дар 2 ошёна бо таҷҳизотҳои муосир ҷоҳизмонда шуд. шумораи донишҷӯён 2152 нафарро ташкил медиҳад ки аз факултетҳои педиатрӣ, тиббӣ, стоматологӣ ва 2 факултете ки имсол боз кушода шуд дар бар мегирад. хусусияти асосии ин кафедра дар он аст ки донишҷӯён нозикиҳои расондани ёрии тиббиро дар майдони ҷанг ва ҳангоми ҳуҷуми душман бо силоҳи химиёвӣ ки омода мешаванд. ёдовар мешавем ки соли 2016 бо мақсади таъмин намудани муассисаҳои тандурустии вилояти хатлон бо кадрҳои баландихтисоси соҳа бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон донишгоҳи давлатии тиббии хатлон таъсис дода шуда 31 августи соли 2016 бо гузоштани санги асос ба сохтмони бинои асосии донишгоҳ оғоз бахшида шуд. бинои асосии донишгоҳи давлатии тиббии хатлон бо бинои таълимии рақами 1 моҳи сентябри соли 2023 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки он замон донишгоҳ бо зиёда аз 2000 ҷойи нишаст дар як вақт таъмин гардида буд. акнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани биноҳои таълимии рақами 2 ва 3 дар ин даргоҳи илму маърифат 2600 ҷойи нишаст зиёд гардид. ҳоло дар донишгоҳ дар маҷмӯъ 5412 ҷойи нишаст барои донишҷӯён омода карда шудааст. барои мо ҳайати профессорон омӯзгорон ва донишҷӯёни ин боргоҳи маърифат боиси ифтихор ва хурсандӣ аст ки мо имрӯз панҷумин ташрифи пешвои муъаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо як самимият бо шукӯҳ шамоат ва бо дарки масъулият истиқбол намудем. ба истифода дода шудани 2 бинои таълимӣ таконе мебахшад ба бозам баландтар бардоштани сифати таълим, тарбияи ҷавонон ва ба илму ба корҳои муолиҷавӣ зиёдтар сафарбар намудани донишҷӯён. имрӯз дар донишгоҳ 5 факултет амал карда истоданд: факултети тиббӣ, факултети педиатрӣ, факултети стоматологӣ, факултети тибби профилактикӣ ва ҳамзамон факултети фармасевтӣ ки мутахассисони ояндаи тиб маҳз дар ин факултетҳо бо тамоми нозукиҳои илми тиб омӯзонда мешаванд ва чун мутахассисони ояндаи ба талаботи замон ҷавобгӯ ба воя хоҳанд расид. раёсати донишгоҳи давлатии тиббии хатлон пайваста кӯшиш менамояд ки маҳз он боварӣ, он эътимоде ки пешвои муъаззами миллат бо таъсис додани ин донишгоҳ ва фароҳам овардани чунин имконияту шароитҳо сарбаландона, содиқона ба иҷро расонем ва дар баланд бардоштани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ҳар як омӯзгор, ҳар як донишгӯ, ҳар як аъзои раёсат саҳми арзандаи худро гузошта тавонем. шумораи умумии донишҷӯён дар соли хониши 2025-2026 2852 нафар аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ҳайати омӯзгорону профессорон 215 нафарро ташкил медиҳанд. ман Қурбонова Бахтибегим, зодаи ноҳияи Рошқалаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон
دانشجوی کورس سیوم دانشگاه دولتی طبی ختلان می باشم. برای ما دختران منطقه های دوردست که طبق کوتای پرزیدنتی تحصیل نموده ایستاده ایم، این یک افتخار بزرگ و بسیار نیروبخش می باشد. از نام تمام دانشجویان دانشگاه دولتی طبی ختلان با اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای غمخواری هایشان اظهار منتداری می نماییم. کوشش میکنیم که در آینده همچون متخصصان صاحب کسب کار و فعالیت نماییم. باعث سرفرازی ما دانشجویان و آموزگاران این بارگاه معرفت است که امروز پیشوای ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به ناحیه ما و به دانشگاه ما تشریف آوردند. برای من این لحظه فرخنده و فراموش نشونده است که در ناحیه ما چنین بناهای خوشطرح و زمانوی و با حشمت ساخته و به استفاده داده شده است. من در زادگاهم تحصیل نموده، در شرایط‌های معاصر علم آموخته و در آینده با دانش و ملکه‌های خود به خلق خود صادقانه خدمت می‌نمایم. فعالیت علمی اینواسیونی دانشگاه از سال 2018 این جانب راه اندازی گردیده تا امروز 1465 تالیفات علمی، 6 مونوگرافیا، 6 اختراعات، 65 پیشنهاد نوآورانه، 112 سند واردسازی، 14 کتاب تعلیمی و زیاده از 60 دستور متدی از جانب عالمان دانشگاه به نشر رسیده است. اینچنین از سال 2018 این جانب 3 کارمند دانشگاه رساله دکتری و 8 کس رساله نامزدی حمایت نمودند. در سمت تحقیقات و گذراندن کارهای علمی عالمان جوان دانشگاه نیز موفق بوده همساله در آزمون‌های جمهوریوی و بین المللی شرکت می‌ورزند. این است که دانشجویان این مؤسسه عالی کسبی در آزمون‌ها 25 جای اول، 27 جای دوم، 30 جای سوم، 20 جای افتخاری و 9 دیپلم درجه 1 و 2 را به دست آوردند. همزمان سال 2022 در آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت غالب جای سوم، سال 2023 صاحب شاه جایزه و سال 2024 سزاوار جای دوم گردیدند. امروز برای ما دانشجویان دانشگاه دولتی طبی ختلان یک روز فرحمند و فراموش نشدنی است، زیرا امروز پیشوای محبوب ملت به این درگاه معرفت تشریف آوردند. با استفاده دادن 2 بنای تعلیمی نو به طلبات زمان جوابگو، این نشانه توجه پیوسته پیشوای معظم ملت با پیشرفت علمی طب و ترقیات روزافزون همه‌جانبه کشور عزیزمان می باشد. بهترین شرایط ها برای تعلیم، تجربه آموزی و تحقیقات علمی فراهم آورده شده است. ما دانشجویان دانشگاه دولتی طبی ختلان برای فراهم آوردن چنین شرایط‌ها با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت عرض سپاس می‌نمایم. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن صحبت با دانشجویان و هیئت آموزگاران دانشگاه تاکید نمودند که علم و معارف دائما در سیاست حکومت کشور موقع محوری دارد و عالمان و محققان، آموزگاران و زیایان نیروی سازنده و پیشبرنده کل ساحه‌های حیات کشور میباشند. یکی از هدفهای مهمی که در نزد آموزگاران و عالمان قرار دارد این تربیت متخصصان ورزیده، جوابگو به طلبات زمان معاصر و مطابق به معیارهای جهانی است. Сдача 2 современных учебных корпусов Хатлонского государственного медицинского университета – это не просто событие строительства, это стратегическая инвестиция президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмон. Разрешите мне выразить искреннюю благодарность лидеру нации, президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Рахмон, что столько нам оказал перспективу развития, заботу об образовании, здравоохранении. Мы со своей стороны стараемся из студента воспитать патриота и врача, обладающего современными знаниями. Это стараемся воплотить такого не просто, а гражданина с высокой точки значения. Вот для нашей любимой Родины. Это красивые родины, которые мы должны любить как маму, когда только родились. دوام 9 سال فعالیت زمینه مادی و تکنیکی دانشگاه دولتی طبی دنقره مکمل گردانیده شده در صنفخانه‌های تعلیمی و آزمایشگاه‌های فنی و علمی تکنولوژی نو، دستگاه و تجهیزات معاصر مورد استفاده
қарор доранд. دانشجویان میتوانند در این آزمایشگاه سمت نظریوی خود را در این آزمایشگاه برای معین کردن آن نشان دهنده هایی که هم در سمت داروسازی یعنی مواد داروواره و هم در سمت طبی و دیگر جنبه های اساسی که در این لابراتوار معین کرده می شود پورا دانشجویان می توانند که نظر خود را در این لابراتوار به طور وسیع استفاده کنند. این اقدام بار دیگر ثابت می سازد که رشد علم معارف به واسطه تحت توجه سیاست دولت می باشد. هیئت پروفسوران و آموزگاران از دستگیری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت برای تأسیس دادن چنین یک شرایط معاصر منت پذیرند. به خاطر گسترش روابط و همکاری‌های سودمند با مؤسسه‌های عالی و مرکزهای با نفوذ علمی داخل و خارج کشور، دانشگاه 22 شرطنامه همکاری با مکتب بین المللی قرقیزستان، دانشگاه طبی الفارابی، دانشگاه طبی قراگانده قزاقستان، اکادمیای طبی جمهوری بلاروس، دانشگاه طبی پاویای ایتالیا، دانشگاه جهانی کوروش کبیر ایالات متحده آمریکا و دانشگاه دولتی طبی اورال جنوبی فدراسیای روسیه به امضا رسانیده است که تا امروز صاحب 5 لایحه گرانتی می باشد. دانشگاه سال 2022 اعضای کامل حقوق اساسیاسیای بهادهی اکسپرتی تعلیمی طبی در اروپای شرقی و آسیای مرکزی و سال 2023 رسما در رویخط فهرست عمومی جهانی دانشگاه‌های طبی وارد گردیده است. با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان در نظام معارف کشور استانداردهای نوی دولتی قبول گردیده، بنیاد و زیاد نمودن شماره‌های مؤسسه‌های عالی وسیع به راه مانده شده است. این است که در سالهای صاحب استقلالی شماره مؤسسه‌های عالی کشور از 13 به 47 مؤسسه عالی و شماره دانشجویان از 65,000 به زیاده از 220,000 رسانیده شده است. تأسیس دانشگاه دولتی طبی ختلان در ناحیه دنغره نیز از دستاوردهای نظررس ساحه‌های معارف و تندرستی میباشد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان دستور دادند که به مسئله‌های صفت دانش، کسبیت دانشجویان، تکمیل اختصاص آموزگاران و عالمان جوان اعتبار جدی داده شده، اصولهای نوی تعلیم و استفاده وسیع تکنولوژی معاصر به پورگی جاری کرده شود. حالا در دانشگاه 10 شعبه، 2 شورای علمی، 5 مرکز، 5 فاکولتت، 21 کافدرا، 2 کالج، کتابخانه برهوا، 4 تشکیلات جمعیتی، درمانگاه و آزمایشگاه‌های مرکزی فعالیت ثمرناک دارند. باعث ذکر است که سال 2021 اولین مرتبه در دانشگاه دولتی طبی ختلان ختم دانشجویان صورت گرفت و تا امروز 1532 دانشجو این بارگاه علم را ختم نموده است. از این شماره 113 نفر صاحب دیپلم اعلی گردیدند. در همین جا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امومعلی رحمان با لایحه نقشه گنرالی مرکز ماموری ناحیه دنغره و لایحه بنیاد 2 بینای نه آشانه استقامتی برای آموزگاران دانشگاه دولتی دنغره شناس شدند. لایحه زیبا خیلی صنعت معماریش شروع شد. ضمن معرفی اطلاع دادند که ساختمان بیناهای استقامتی در مساحت 1430 متر مربع در کوچه اسمت شریف شهرک دنغره به نقشه گرفته شده است. خرسندی‌آور است که حکومت کشور معارف را از ساحه‌های کلیدی و پیشبرنده جامعه اعتراف نموده، آموزگاران و عالمان را ذخیره بزرگ ذهنی جامعه می‌داند و مقام عالمان و آموزگاران را از نگاه اجتماعی، معنوی و مالیوی دوره به دوره بلند می‌بردارد. باعث افتخار و سرفرازی است که امروز با اشتراک پیشوای معظم ملت پرزیدنت محبوب کشورمان محترم امومعلی رحمان سنگ اساس برای ساختمان بیناهای استقامتی برای آموزگاران و کارمندان دانشگاه دولتی دنغره گذاشته شد. البته این برای تمام کارمندان دانشگاه مایه افتخار است، چون که همیشه ما احساس میکنیم که حکومت جمهوری تاجیکستان علل خصوص پرزیدنت کشورمان برای ساحه معارف پیوسته غمخوری و دستگیری های زیاد می نمایند. چون این اقدام نیک البته می تواند که امروز متخصصان ورزیده عالمان جوان را از دیگر منطقه های کشورمان به دانشگاه دعوت نماییم تا که توانند که به دانشجویان و جوانان امروزه
تعلیم و تربیت دهند. هر دو بینای استقامتی از 9 آشیانه عبارت بوده 36 خانه دو حجرگی با مساحت 67 و از 184 متر مربع و 36 خانه یک حجرگی با مساحت 52 از 180 متر مربع پیش بینی گردیده است که برای تامین 72 عائله آموزگار با منزل استقامتی پیش بینی گردیده است. دانشگاه دولتی دنغره با 52 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی خارج کشور همکاری های زیاد دارد. در سال 2024 برای هیئت پروفسوران و آموزگاران دانشگاه مایه افتخار است که از اکریدیتاسیون بین المللی دانشگاه گذشته است. این زمان در دانشگاه دولتی دنغره 446 نفر هیئت کارمندان، استادان و آموزگاران فعالیت میکند که از این تعداد 77 نفرشان دارای عنوان علمیدار به حساب می رود. در دانشگاه دولتی دنغره 8141 نفر دانشجویان به تحصیل فرا گرفته شده است که از تمام منطقه های کشورمان در دانشگاه تحصیل می نمایند. زیاده از 240 نفر دانشجویان طریق کوتای پرزیدنتی تحصیل می نمایند. زیاده از 200 نفر دانشجویان یعنی شهروندان خارجی در دانشگاه تحصیل میکند. منزل‌های استقامتی در 3 سال آماده خواهند شد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که به خاطر استواری و مستحکمی انشاءات در روند کارهای ساختمانی محصولات خوشصفت استفاده برده شده صفت کارهای ساختمانی در مد اول گذاشته شود. همچنین در همین جا به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اوید به نقشه گنرالی شهرک دنغره ناحیه دنغره معلومات داده شد. نقشه گنرالی شهرک دنغره از جانب جمعیت سهامی کشاده شهرآفر در مساحت 3861 گکتار تهیه گردیده با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 29 ایول سال 2022 تصدیق گردیده است. و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که حدود نقشه گنرالی شهرک به حدودهای مرکزی و معموری، عمارتسازی بسیار آشانه و خصوصی استقامتی، کمونالی و انباری و خدمترسانی مرکزی جدا کرده شده است. در سال 2024 لایحه مفصلی به نقشه‌گیری کوچه‌های مرکزی، نعمت قره‌باєв، زیبونیسا، شرق، کیروف، اسمت شریف، محله رقم 8، جماعت دهات صفابخش و دهه فیضبخش در مساحت 240 گکتار برای 72700 خانواده تهیه گردیده است. فوند منزلی لایحه‌ای 1,455,300 متر مربع را در بر گرفته اهالی از حساب 20 متر مربع به یک نفر 72,700 نفر را تشکیل می‌دهد. طلبات به مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 9600 و تحصیلات تا مکتبی 7200 کس را در بر می‌گیرد. در این اساس در لایحه مفصلی به نقشه‌گیری بنیاد 315 بینای استقامتی از 9 تا 16 آشیانه، 8 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، 13 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی، 46 انشاءات جمعیتی و کاری و سودا، 6 توقفگاه نقلیاتی، 6 آشیانه، راههای ماشینگرد، میدانچه‌های ورزشی، باغ‌های فرهنگی به نقشه گرفته شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دستور دادند که در جریان کارهای ساختمانی در انشاءات گوناگونی پیش بینی گردیده به صفت کار و محصولات توجه جدی ظاهر کرده شده انشاءات تعیینات گوناگون و بیناهای بلند آشیانه با رعایت استانداردهای بین المللی و عنصرهای معماری ملی بنیاد گردد. 23 اکتبر با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه دنغره بینای نوی ریاست معارف ناحیه مورد استفاده قرار داده شد. 23 اکتبر با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه دنغره بینای نوی ریاست معارف ناحیه مورد استفاده قرار داده شد. بینoi با شکوه از 7 آشیانه و 157 حجره کاری عبارت بوده. آن در دایره استقبال سزاوار از جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی با طرح زمانوی و اسلوب معماری ملی بنیاد شده است. ضمن شناسایی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که بینای مذکور در مساحت 0.188 گکتار بنیاد گردیده در آن شرایط ارزنده کاری فراهم آورده شده است. شکرانه استقلالیت کشور، شکرانه آبادی و وحدت یگانه ملت
соҳаи маориф сол ба сол рушд карда истодааст. дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбати соҳаи мактабу маориф мо аҳли маорифчони ноҳияи данғараро рӯҳу илҳоми тоза бахшида кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тамоми хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намоем. бинои нави раёсати маорифи ноҳияи данғара дорои ду маҷлисгоҳи барҳаво дар маҷмӯъ бо 500 ҷойи нишаст мебошад. ҳамзамон дар бино ду лифти замонавӣ насб карда шудааст. ин бинои хуштарҳу замонавӣ дорои китобхона ва ошхона бо 140 ҷойи нишаст буда. ҳамчунин ҳуҷраҳои мусоиди корӣ муҷаҳҳаз бо муосиртарин технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ аз бартариятҳои дигари иншоот ба шумор меравад ки ба ноҳия ҳусни дигар зам кардааст. бино бо тамоми лавозимотҳои зарурӣ таъмин шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 200 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. теъдоди зиёди масъулаи сохтмоние ки дар ин бино сарф шудааст истеҳсоли ватании худамон мебошад. паймонкори иншоот ҷамъияти савомии кушодаи СТС иншоот буда бинои мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сатҳу сифати баланд сохта ва мавриди истифодаи кормандон қарор доданд. шароити фароҳам гардида дар бинои нав барои 40 корманд имкон медиҳад ки минбаъд аҳли маориф фаъолияти худро ҷонок намуда дар рушди соҳа баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва таълиму тарбияи насли худогоҳ ва ватандӯст саҳми намоён гузоранд. атрофи бинои нави раёсати маорифи ноҳияи данғара чароғон ва сабзу хуррам гардонида шудааст. мо кормандони раёсати маорифи ноҳияи данғара шукрона мекунем ки бо ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чунин иншооти хуштарҳу замонавиро ба аҳли маорифчони ноҳияи данғара ҳадя карданд. аз ин дастовард ва дастгириҳои ғамхоронаи пешвои миллат мо аҳли маорифчон хушҳол ва ифтихормандем. ҳоло дар ноҳияи данғара 85 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 53646 хонанда фаъолият дорад. соли равон тибқи квотаи президентӣ 18 хатм карда ба макотиби олии кишвар дохил шуданд ки 9 касашон духтарон мебошанд. ҳамзамон барои таҳсили солҳои 2025-2026 454 омӯзгор аз курси такмили ихтисос гузаштанд. имрӯз шодии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи данғараро ҳадду канор нест, чун дар ин рӯз бо иштироки пешвои маорифпарвари миллат якчанд иншооти соҳаи маориф ифтитоҳ гардиданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо чунин шароитҳоро муайё карданд. дар идомаи таҳсили соли 2025 хонандагон дар олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда соҳиби 171 медал, аз ҷумла 13 медали тилло, 22 медали нуқра ва 136 медали биринҷӣ гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо иншооти нав ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба аҳли маорифи ноҳия барои боз ҳам баландбардоштани сифати тадрис, истифодаи васеъи технологияҳои муосир, ҷалби ҳарчи бештари хонандагон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дастуру тавсияҳо доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи данғара тариқи онлайнӣ бинои маркази хизматрасонии сайёҳӣ дар деҳаи Булёни Поён ва беш аз 50 километр роҳҳои ҳудуди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи данғара ба таври фосилавӣ маркази хизматрасонии сайёҳӣ дар деҳаи Булёни Поён ва зиёда аз 50 километр роҳҳои мунфашгардидаи ҳудуди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. маркази хизматрасонии сайёҳӣ аз гӯшаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ, меҳмонхона, ошхона бо 20 ҷойи нишаст ва 4 ҳуҷраи дигари ёрирасон иборат мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади татбиқи босамари стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003
дар ҷамоати деҳоти ба номи исмат шарифи ноҳияи Данғара маркази хизматрасонии сайёҳӣ сохта ба истифода дода шуд. Бо бунёди чунин марказҳои хизматрасонии сайёҳӣ сату сифати хизматрасонӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҷумла дар ноҳияҳои дурдаст боз ҳам беҳтар мешавад ва ин боис мешавад ки дар ҳар як марказ аз 8 то 10 ҷойи кори доимӣ муҳайё карда шавад. бинои мазкур дар канори роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ бо мақсади муаррифии имкониятҳои сайёҳии ноҳия, ҳунарҳои қадимаи миллӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ сохта шудааст. аснои шиносоӣ иттилоъ доданд, ки тарҳи бино ба талаботи меъморӣ муосир ҷавобгӯ буда дар дохили он тамоми унсурҳои миллӣ ба инобат гирифта шудааст ва масоҳати умумии он 1500 метри мураббаъро ташкил медиҳад. маркази хизматрасонии сайёҳӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Интергрупп дар давоми 7 моҳ бунёд карда шуд. корҳои сохтмониро мутахассисони маҳаллӣ бо истифода аз масъулияи баландсифати ватанӣ иҷро намуданд. дар атрофи бино 550 бех дарахти ороишӣ, ҳамешасар ва гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст. атрофи бино чароғону сабзкорӣ шуда, ҳамчунин дар канори он ҳавзи моҳипарварӣ мавҷуд аст, ки барои сайёҳон имконият медиҳад ба моҳидорӣ, қайғиронӣ ва сайру гашт машғул шаванд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ ба масъулин барои ҷалби бештари сайёҳон ба кишвар, шоиста муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳӣ ва рушди инфрасохтори соҳа дастуру супоришот доданд. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо ба таври фосилавӣ бо зиёда аз 50 километр роҳҳои ҳудуди ноҳияи Данғара, ки аз ҷониби соҳибкорони боҳимату ватандӯст бунёд ва мунфарҷ гардидаанд, шинос шуданд. сокинону соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бо пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат барои дар сатҳи баланд истиқбол намудани ҷашни пуршукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон корҳои ободониро вусъат мебахшанд. дар ноҳияи Данғара дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 77 километр роҳҳои кӯчаву маҳаллаҳо ба нақша гирифта шудааст, зиёда аз 50 километри он ба истифода дода шудааст. ҳамзамон маълум менамоем, ки мунфаршнамоии кӯчаву маҳаллаҳо аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти ноҳия ба нақша гирифта шудааст. дар кӯчаҳои Карматулло Қурбон, Восе, Саидқул Турдиёв ва дигар кӯчаҳои шаҳраки Данғара мунфаршнамоӣ ба итмом расида, дар қисмати поёнии кӯчаи Карматулло Қурбон корҳои мунфаршнамоӣ идома дорад. иттилоъ дода шуд, ки роҳҳои ҳудуди шаҳраки Данғараи ноҳия навсозӣ ва канорҳоиро васеъ карда шуда, то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 77 километр роҳҳои дигари деҳоти ноҳия мунфарҷ карда мешаванд. ҳоло зиёда аз 10 километр роҳҳои 3 кӯчаи марказӣ ва 4 деҳоти ноҳияи Данғара, аз ҷумла кӯчаҳои Мирзо Турсунзода, Восе, Кароматулло Қурбонов ва деҳаҳои Пушин, Шаршар, Ғиҷовак ва Алиҷон мунфарҷ карда шуданд. дар ҷамоати деҳоти Сафобахш, хоб дар деҳаи Сафедоб аз навсозӣ, мунфарҷкунӣ, асфалткунӣ ҳама ино бо як суръати баланд рафта. зиёда аз 6 километр роҳҳо ҳамашон асфалт пӯшиданд. мо сокинони деҳаи Сафедоб аз ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорем. бунёд ва мунфаршнамоии роҳҳои дохили деҳоти ноҳия имкон медиҳад, ки ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт ва рафтуомади сокинон ба дигар деҳот ва маркази ноҳия дар ҳама фасли сол пурра таъмин карда шавад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони маҳаллиро дар бунёду мунфаршнамоии роҳҳо шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат хонда, ин ташаббусҳоро нишонаи возеҳи ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан маънӣ дод карданд. 23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Данғараи ноҳияи Данғара муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. чӯ бошад пояи давлат маориф, шумо ҳастед маориф парвари мо. кунун як мактаби навро ба номад ниҳоданд. бори аввал сарвари мо. таваҷҷӯҳи шумо бар илму фарҳанг
بود هر لحظه ها ای رهبری ما. آیا ای قهرمانی خلق و ملت، مدام دستی شما روی سری ما. خوش آمدید سربری معارف پروری ملت. 23 اکتبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهرک دنغره ناحیه دنغره مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 را مورد بهره برداری قرار دادند. بینای مؤسسه تعلیمی که از 4 آشانه عبارت است برای تحصیل 3420 خواننده در 2 بست پیش بینی گردیده در دایره توجه و غمخوری های سرور دولت محترم امامعلی رحمان به ساحه معارف و تعلیم و تربیه نسل نورس با سهم صاحبکاران وطن دوست بنیاد کرده شد. افتتاح انشاءات نوی ساحه معارف در ادامه تدبیرهای آبادانی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی برای آموزگاران و خوانندگان و ساکنان این محله ساخته به استفاده داده شد. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 به نام پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نامگذاری گردیده است. انشاءات با نظرداشت طلبات ساحه، عنصرهای معماری ملی و جوابگو به ظرفیت‌های معاصر با صفت بلند ساخته شده 57 صنفخانه و 24 کابینت فنی و آزمایشگاه با تکنولوژی پیشرفته و واسطه‌های معاصر علم آموزی مجهز میباشد. کابینت های فنی خیمیا، بیولوژیا، فیزیکا، گئوگرافیا، تکنولوژی مهنت، آمادگی ابتدایی حربی، اینچنین تکنولوژی اطلاعاتی و لینگافونی مطابق به طلبات ساخته شده با تشکل ذهن و تفکر خوانندگان زمینه مساعد خواهد گذاشت. طول 34 سال استقلالت دولتی تحت رهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بسیار دستاوردهای زیاد را نایل گشتند. در هر یک گوشه و کنار تاجیکستان عزیز مکتب‌های نوی زمانوی بنیاد شده ایستادند. افتتاح باز یک مؤسسه تعلیمی نوی زمانوی
дар маркази шаҳраки ноҳияи Данғара моро водор месозад ки шогирдони худро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва донишандӯзӣ таълиму тарбия намоем. вобаста ба талаботи муосир муассиса дорои зиёда аз 46 компютери пайваст бо шабакаи байналмилалии интернет мебошад. озмоишгоҳҳои фаннӣ, китобхона бо толори хониш ва синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо асбоби мусиқӣ барои васеъ гардидани ҷаҳонбинии муҳассилин пешбинӣ шудааст. сохтмони бинои мактаб соли 2024 оғоз гардида, он дар асоси лоиҳа мутобиқ ба талаботи муосир дар масоҳати 11870 метри мураббаъ дар муддати кӯтоҳ бунёд карда шуд. аснои шиносоӣ бо шароити имконоти ин муассисаи наву замонавӣ, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, саҳмгузорӣ дар соҳибилм шудани насли наврасро амали шоиста унвон намуданд. ин на танҳо як бинои зебо бо шароити нави таълимӣ, балки макони умеду орзуҳо ва бунёди рушди ояндаи ҷомеа ба ҳисоб меравад. ин ҳама шароити омӯзиши нави ба замони муосир ҷавобгӯ ба омӯзгорон ва хонандагон воситаест ки ба дили нияти пок ба боргоҳи илму маърифат қадам диҳанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1 шаҳраки Данғараи ноҳияи Данғара осорхонаи пешвои миллат таъсис дода шудааст. осорхона бо тарҳи муосир оро ёфта, дар он зиёда аз 100 экспонат аз зиндагию корномаи пешвои миллат аз овони мактабӣ то давраи давлатдории сарвари давлат ҳикоят мекунад. дар осорхонаи мазкур айёми мактабӣ, солҳои донишҷӯӣ, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, роҳбарӣ дар хоҷагӣ ва даврони роҳбарии давлати Тоҷикистон бо расму мусаввараҳо оро дода шудааст. ҳадаф аз таъсиси осорхона пеш аз ҳама тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва дар сатҳи хуб муаррифӣ намудани воқеияти зиндагию корнома ва ҷонбозию фидокориҳои пешвои миллат ба насли наврас мебошад. осорхона дорои мудирият аст ки метавонад ба хонандагону меҳмонон оид ба аҳамияти осорхона маълумоти дақиқ диҳад. толори барҳаво ва муҷаҳҳази варзишӣ ки дар муассиса сохта шудааст, бевосита ба тарғибу ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷисман обутоб ёфтани хонандагон мусоидат мекунад. майдончаи варзишӣ аз бартариҳои дигари мактаб дар самти рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш унвон мешавад. фароҳам овардани чунин шароит имконият медиҳад ки хонандагон вақти холигии худро бо самар гузаронида ба варзиш машғул шаванд. муассисаи таълимӣ ҳамчунин дорои толори маҷлис бо 400 ҷойи нишаст ва ошхона барои 272 нафар мебошад. иншооти нави таълимӣ пурра бо таҷҳизоти махсуси гармидиҳӣ таъмин буда, гармии тамоми муассиса дар давраи сардиҳо таъмин карда мешавад. иқдоми мазкур имкон медиҳад ки хонандагон дар шароити хуб ба таълим фаро гирифта шаванд. атрофи муассиса сабзу хуррам гардонда шуда, дар он дарахтони ороишиву сояафкан ва гулу бутаҳои ороишиву рангоранг шинонда шуда, ба ҳусни мактаб зебоии дигар зам намудааст. ҳамзамон насби чароғҳои гуногун равшанӣ ин маҳалларо дар шабонгоҳ таъмин мекунад. ёдовар шудан ба маврид аст ки бинои ин боргоҳи маърифат аз лиҳози сохтмону меъморӣ ва фарогирии шумораи зиёди хонандагон ба таҳсил дар ноҳия камназир аст. бояд зикр кард ки дар ноҳияи Данғара танҳо давоми як соли охир 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 8000 ҷойи нишаст бо саҳми соҳибкорон бунёд карда шудааст. боиси сарфарозист ки дар ноҳияи Данғара чунин як муассисаи замонавӣ ва бо тамоми таҷҳизотҳои муосир сохта ба истифода дода шудааст. фахртар аз он аст ки ин муассиса ба номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта шудааст. ин муассиса ба яке аз муассисаҳои намунавӣ табдил мегардад, маконе ки дар он дониш бо ахлоқ, илҳом бо меҳнат ва ватандӯстӣ бо масъулият мубаддал мегардад. ва ман ҳамчун омӯзгор гуфтаниям ки фахр аз он дорам ки имрӯз дар чунин як муассисаи замонавӣ кор ва фаъолият намуда истодам ва ваъда медиҳам ки ҷавобан ба ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ки таваҷҷӯҳи асосиашро соҳаи маориф медонад, кӯшиш менамоям хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ҳимояи арзишҳои миллӣ тарбия намоям. ضمن شناسایی با شرایط تعلیم و تربیت در این مؤسسه تعلیمی، سروری دولت محترم امامعلی رحمان توجه مسئولین ساحه را به استفاده ثمره بخش از امکانات فراهم شده، آموزش علم‌های دقیق، زبان‌های خارجی و رسیدن به قدر دستاوردهای استقلال دولتی جلب نمودند. بنیاد چنین مؤسسه‌های برهوا در ناحیه ما آموزگاران را وادار می‌سازد که شاگردان را در روحیه خویشتن‌شناسی و تندرستی و احترام گذاشتن به ارزش‌های ملی تربیت نماییم و آموزش زبان‌های خارجی که تحت نظارت پیشوای معظم ملت قرار دارد راه اندازی نماییم.
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки бунёди муассисаҳои нав ворид намудани технологияи муосир барои омӯзиш ва дигар тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар ба таъмини имрӯзу фардои босаодати насли наврас равона карда шудааст. аз ин лиҳоз хонандагонро ба хониши хубу аъло, илмомӯзӣ, соҳибкасбу забондон ва вориси шоистаи гузаштагони хеш шудан ҳидоят намуданд. дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи раҳмониёни деҳоти Корези ноҳияи Данғара бинои нави маркази саломатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо шароити кор ва хизматрасонии он шинос шуданд. ҷаҳон донад бузургии шуморо, шумо ҷо дар дилу дар дидаҳоед. хуш омадед муҳтарам пешвои муаззами миллат. дар доираи сафари корӣ ба вилояти Хатлон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи раҳмониёни деҳоти Корези ноҳияи Данғара бинои нави маркази саломатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо шароити кор ва хизматрасонии он шинос шуданд. бунёди бинои нави маркази саломатӣ аз моҳи феврали соли 2025 оғоз гардида дар рафти корҳои сохтумонӣ зиёда аз 45 мутахассисону коргари маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ҷалб шуда буданд. иншоот пурра бо истифода аз маҳсулоти баландсифати ватанӣ ва бо харҷи 10 миллион сомонӣ сохта шудааст. маркази нави саломатӣ сеошона буда аз шӯъбаи таваллуд бо 10 кати хоб барои модару кӯдак, 46 ҳуҷраи корӣ аз ҷумла барои табиби дандон, ташхиси ултрасадо, тиби оилавӣ, ҷарроҳӣ, ташхиси дилурагҳо, амрози занона ва ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад. бино бо таҷҳизоти махсуси гармидиҳӣ таъмин мебошад. хушҳол ва миннатдор аз он ҳастем ки барои мо табибон як бинои замонавие ки иборат аз 3 ошиёна мебошад сохта ва имрӯз аз тарафи роҳбари муаззами кишварамон ифтитоҳ карда шуд. ҷавобан ба ин ғамхории падаронаи
президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо табибон кӯшиш мекунем ки сатҳи хизматрасониро ба аҳолии ин ноҳия боз ҳам хубтару пурзуртар намоем. иншооти нави саломатӣ барои хизматрасонӣ ба зиёда аз 100 000 сокинони ноҳия бо сатҳу сифати ҷавобгӯ ба талаботи муосир пешбинӣ шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар маркази нави саломатӣ шароиту имкониятҳои муосири кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шуда 54 таҷҳизоти тиббии он аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ харидорӣ гаштааст. маркази навбунёди саломатӣ аз умраи иқдомҳои роҳбарияти давлат дар самти татбиқи амалии сиёсати инсондӯстонаи иҷтимоӣ ва дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гашта бо тарҳ ва намои зебои худ ба ҳусни ин мавзеъ зебогии дигар зам менамояд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулин барои бунёди маркази муосири саломатӣ изҳори сипос намуда табибонро барои хизмати софдилона ба мардум ҳидоят намуданд. ин беморхона ки бо тамоми таҷҳизотҳои тиббии замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, аз ин шароит истифода бурда хизматрасонии тиббиро мо кормандони соҳаи тандурустӣ барои мардуми шарифамон ба вижа сокинони ноҳияи Данғара дар сатҳи баланд мерасонем. кушодашавии чунин марказҳои муосир имкон медиҳад ки боз ҳам хизматрасонӣ ба мардум беҳтар ва дастрас гардад. мо табибон аз он фахр мекунем ки дар роҳи ҳифзи саломатии мардум хизмат мекунем ва тамоми донишу малакаҳои худро оиди беҳтар ва хубтар гардидани ҷомеа равона мекунем. дар партави сиёсати иҷтимоии давлат ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёди муассисаҳои нави тиббӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи муосир дар саросари кишвар зиёд гардида сатҳу сифати хизматрасониҳо боло меравад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон дар деҳаи рахшонзамини деҳоти Корез муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд ки барои 2160 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон дар деҳаи рахшонзамини деҳоти Корез муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд ки барои 2160 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. جانی خود بشنو هدایت‌های رحمانی فروغی صبح دانایی برایت پیشوا آمد که سازی صبح فردایت زی فیض علم نورانی شنو این درس وحدت را ی انگشتان یک مشتم ایثاری بود درفشانی بدخشانی و خطلانی خوش آمدید محترم پیشوای معظم ملت. мактаби замонавӣ бо шукӯҳ дуошона буда аз ҷониби оилаи бобозодаҳо ва бо саҳми дигар соҳибкорони меҳандӯсти деҳаи рахшонзамин бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи насли наврас бунёд ёфтааст. корҳои сохтмонии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 дар деҳаи рахшонзамин бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2024 оғоз гардида дар муддати камтар аз як сол ва қабл аз муҳлати муқаррар шуда бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. бояд гуфт ки 19 сентябри соли 2024 санги асоси муассисаи мазкур бо иштироки пешвои муаззами миллат гузошта шуд ва ҳамон замон сарвари давлат таъкид дошта буданд ки мактаб бояд бо сифати баланд ва шароити муосири илмомӯзӣ дар муҳлати камтар аз 2 сол сохта шавад. мо бародарон ва соҳибкорони деҳаи рахшонзамин бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон
ҳамаи талоши худро ба харҷ дода муассисаи таълимиро тибқи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар камтар аз 1 сол бо тамоми шароитҳои муосир сохта ба анҷом расондем ки хушбахтона имрӯз бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат мавриди истифода қарор дода шуд. мо дар минбаъда низ ҳама талоши худро ба кор бурда дар атрофи сиёсати созандаи сарвари давлат дар ободии кишвар саҳми хешро мегузорем. муассисаи замонавии таълимӣ аз 36 синфхонаи барҳаво аз ҷумла барои фанҳои химия, физика, математика, омӯзиши компютер, технологияи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, ҳамчунин аз китобхонаву толори барҳавои хониш